соли сипаришуда ёрипулиҳои суғуртаи иҷтимоӣ дар корхонаҳо муассисаҳо ба 289,9 миллион сомонӣ расид. Ин нуктаро Аламхон Наимӣ, муовини директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа зимни нишасти матбуотӣ иброз дошт. Ба гуфтаи ӯ ёрипулиҳо бештар барои ҳомиладорӣ, нигоҳубини кӯдак ва ташкили табобати курортию санаторӣ ва солимгардонии кормандон дар муассисаҳо равона гардид. Инчунин дар ин давра ба Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон барои ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон аз оилаҳои ниёзманд дар истироҳатгоҳҳои ҷумҳурӣ 3,8 миллион сомонӣ маблағгузорӣ шуд, ки дар муқоиса ба соли пешӣ 183 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. Соли гузашта қисми хароҷоти буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа 3 миллиарду 670,6 миллион сомониро ташкил дода пурра иҷро гардид. Аз ҷумла барои маблағгузории нафақа дар ин давра 3 миллиарду 356,6 миллион сомонӣ равона шуд. ҳоло дар ҷумҳурӣ аз ҳисоби пардохти нафақа қарздорӣ вуҷуд надорад. мувофиқи натиҷаҳои ҷамъбасти пешакӣ дар давраи ҳисоботӣ ба буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби андози иҷтимоӣ ки 3 миллиарду 956,8 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шуда буд, 4 миллиарду 86,1 миллион сомонӣ ворид гардид, ки 103,3% нақша мебошад. ҳаҷми умумии буҷети суғуртаи иҷтимоӣ нафақа барои соли 2024 мувофиқ қонун дар бораи буҷети давлатӣ ба маблағи 4 миллиарду 476 миллион сомонӣ ин ҳам қисми даромад, ҳам қисми хароҷот тасдиқ шудааст. манбаъҳои ташаккулёбии он андозҳои иҷтимоии ташкилотҳои ғайрибуҷетӣ ва андозҳои иҷтимоии ташкилотҳои буҷетӣ мебошад. хароҷоти вай ҳам дар ба ҳамин маблағ 4 миллиард 476 миллион сомонӣ тасдиқ шудааст. аз ин барои нафақа қариб 93% он 4 миллиард 173 миллион сомонӣ барои хароҷотҳои самти нафақа равона карда мешавад. бо мақсади таъмини амалисозии саривақтии фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи феврали соли 2023 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия аз 1 июли соли сипаришуда аз тарафи агентӣ нафақаҳои суғуртавӣ ба андозаи сатҳи таворуми 2 соли охир 16% индексатсия шуда, нафақаҳои меҳнатӣ ва иҷтимоӣ 20% аз андозаи нафақаи заминавӣ зиёд гардид. аз 1 июли соли 2023 20% ҳангоми зиёд гардид аз андозаи нафақаи заминавӣ зиёд гардид, ки аз 1 июли андозаи нафақаи заминавӣ 150 сомон баробар гардид, 20% он ва 50 сомон баробар баён шудааст. ва нисбати фармони ки соли 2023 татбиқ гардид, ин сол ҷиҳати ҷои қарори ҳукумати Tojikiston аз 1 июли соли 2024 дар рақами 5 агентӣ муваззаф гардааст, ки аз 1 июли соли 2024 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ ҳамзамон иловапулӣ ба онҳо аз 30% зиёд карда мешавад. ин фармон аз фармони соли 2023 куллан фарқ мекунад, ки дар соли 2024 нафақаҳо бошанд аз андозаи нафақаи муқарраргардашон. дар соли 2023 андоза аз нафақаи заминавӣ зиёд гарда бошад. дар соли 2024 нафақа ба ҳисоби ки нафақае ки ҳозир шаҳрванд мегиранд новобаста 500 сомон, 1000 сомон, чанд сомоне ки мегиранд, аз ҳама андозаи муқарраргардашон 30% зиёд карда мешавад, бо назардошти иловапулие ки ба онҳо илова шудааст. барои зиёдшавии нафақагирон дар соли 2024 мувофиқ фармони ҷаноби олӣ тамоми маблағҳои зарурӣ ҳастанд, имкониятҳо ҳастанд. мо кор мекунем, фаъолият мекунем, иҷрои фармони мазкура таъмин мекунем.